дар ҳолате ки хеле рейдҳои вазнӣ нам набошад. Дар ин ҳолате ки шумо дигар продление кардан зарур намеояд, ман фикр мекунам ба пул кушода намешавад. 99% и гап дурӯғ аст. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Дар Федератсияи Русия чӣ ба анҷом расид? Бо диққат гӯш кунед. Ширкати Шифофармо дороҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. Барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус дорӯи ватании мо бо номи Паҳлавон. Инчунин дороҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо Шифофармо бошед. Ҳукумати Федератсияи Русия тӯли 2 ҳафтаи охир дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия амалиёти нелегал 2025-ро оғоз намуда буд. Гуфта мешавад, ки дар ин амалиёт аз ҷониби Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия будубоши муҳоҷирон ҳуҷҷатҳои солонаи муҳоҷирон тафтиш карда мешавад ва дар ҳолати надоштани ин ҳуҷҷатҳо дастгир карда аз қаламрави Русия ихроҷ мекунанд. яъне ки ин амалиёти нелегал бо номи нелегал 2 ҳафта давом кард ва гуфта мешавад аллакай ин рейдҳо ба анҷом расиданд. яъне чӣ хеле медонед, дар як сол 2 ё ки 3 поток и амалиёти бо ном нелегала пешкаш мекунанд барои шаҳрвандоне ки ғайриқонунӣ кор мекунанд ё зиндагонӣ мекунанд ва дар моҳи охири октябр сар шидагӣ буд то ана ҳамин рӯзҳои ноябра давом кард ва ин аллакай ба анҷом расид. вақте ки ин амалиёти нелегал ба анҷом мерасад, ин маънои ура надорад ки дигар боз беҳуҷҷат гашта метонед ё ки дигар корҳо. ба ҳар ҳол бо эҳтиёт бошед, дар ҳолате ки хеле рейдҳои вазнӣ нам набошад, лекин ба мисли ҳамавақта чӣ хеле ки медонед, дар роҳу рӯ дар Федератсияи Русия аз шаҳрвандои хориҷӣ дар ҳама ҳолат тафтиш кардани ҳуҷҷатҳошон мумкин ҳастад. ин буд информатсияи нави мо оиди ба анҷом расидани рейдҳо дар шаҳрҳои Федератсияи Русия. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадомед ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзаред, рақамошон мебуранд, занг занед, ба нархи арзон граница мебаранд. Рустамова нависонда. Салом Сорбонҷон. ба ман фаҳмонед, ки қарор бо як патент кор кардан иҷозат бошад. вақте ки муҳлати патент гузарад 1 сол ё ки 2 сол, значит продление кардан ҳам лозим набошад. боз як савол. ман официально ба трудовой договор кор мекунам. вақте ки дар отпуск меҳнатӣ мебароям, мумкин дар Тоҷикистон рафта боз ҳамин патентом кор давом диҳам ё ки ҳамаш аз сари нав мешавад. вақте ки шумо мебароед аз Россия ва патенте ки ҳастай ҳамура предоплата карда бароед пеш аз муҳлат ба анҷом расидан бодароед, ҳамун хел чӣ хеле ки буд рафтан мегирад. дар ин ҳолате ки шумо дигар продление кардан зарур намеояд, вақте ки як патент иҷозат шавад, ҳозир як патент қати кор кардан официални иҷозат шидагӣ нестад ва агар ки иҷозат ҳам шавад, барои продление патент шумо ё граница мегзаред ё ки трудовой договор дошта бошед бояд. Ашуров нависонда. дар Сургут чанд сум шудаед? нарху навои патент ҳозираш аз спискаи ҳамаи шаҳрҳо баромадагӣ нест, бародари азиз. як нафари дигар нависондае ки ҳакаи Сорбон, ман патент надорам, пропискаи 3 моҳа работам 5 рӯз шид тамом шид. картаи Сбербанк ман маҳкам кардам. бонки Сбербанк рафтам мега МВД бурам. агар МВД бурам депорт мекунанд ё штраф ё маҳкам, илтимос ҷавоб диҳед. МВД барои чӣ шотҳои банкиро маҳкам мекунад? барое ки шумо документ надоштед ва ба шумо муҳлат дода, шумо боз қонунро риоя накардед ва баъди ба муҳлат анҷом расиданаш ҳозир ки шумо буред муроҷиат кунед, дар ҳолати беҳуҷҷат будан, дар ҳолати ҳамон проблемаҳои гузаштаро ҳал накардан, шуморо депортатсия мекунанд. як нафари дигар нависонда. ассалому алайкум. депорта 180 000 мекушоем меган. инҳо метонанд? ман фикр мекунам ба пул кушода намешавад. 99% и гап дурӯғ аст. як нафари дигар нависонда. кадоме бедокументае навсегда чорни список депортшон кунанд. касе ки бедокументае ҳамун муҳлате ки додагӣ буданд, баъди ба охир расидани муҳлат, яъне ки ҳамун хеле бигем. Зариф нависонда. салом. бародар рост аст ки барои иваз шаҳодатномаи ронандагӣ тоҷикиро ба русӣ иваз кунанд, яъне экзамен супоридан пас. барои иваз кардани анами ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ ба Русия, шаҳрвандое ки дар ҳамун ҷо будагияна мақсад баъд паспорти российский гирифтагиян, анавиҳо метавонанд ки бе экзамен супориданд. шаҳрвандои хориҷие ки надоранд паспорти российский, ҳатман касои экзамен месупоранд, яъне дарсҳоша мехонанд.
як нафари дигар нависондае ки салом акаи Сормон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шид. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. Дар ин масъала канали Сомонёнда видео кардем. Бироед тамошо кунем бародари азиз. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сормон, мегуфтем ки границаҳо ҳуй бошанд ё ки не. бале, границаҳо кушодаанд бародари азиз. Салоҳиддин нависондае: салому алайкум акаи Сормон, мара моҳи феврал аз Шереметова гардонда будам. 9 моҳ шид метавонам боравам ба дигар областҳо. баъди гардондан проверка кардам, ҳуяй гуфта будам. пешакӣ 1000 раҳмат. агар ҳуяй гуфтагӣ бошанд, бале бародари азиз, боз барои дилпир будани худат як бор шуғли аҳолӣ бира уҷада ҷои шиноснома ва раводид ҳаст. ҳамон ҷадам як бор отпечатки биспоро бо айсари нав тафтиш кард. и барои фоидаи худтай. як нафари дигар нависондае: салом, номерои проверка депортатсия мекунам. ягон кас дора илтимос. ҳоли дар видеои алоҳида, видеои оянда худохоҳад мегӯем. як нафари дигар нависондае ки салом, юрист сиҷаи Сормон, бигӯед кадоме пеш аз армия до сафхон права гирифтан пулакӣ ё бепул ройгон мебошад. яъне касе доброволӣ мерава ба хизмат сафарбараш мекунанд, аммо ҳуҷҷати ронандагӣ туҳфааш карда мешавад. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум акаи Сормон, як саволи муҳим дорам. отвечате: ман двойной гражданинам. донишгоҳро хондам, тамом кардам. военный билет гирифтам, ҳозир дар Россия қарор дорам. метавонанд мара қапан ба хизмат баранд. яъне ки агар ки шумо шаҳрвандии Федератсияи Русия бошед, дар уҷахтона дар учоти военӣ монда бошед, ба дар ин ҳолат аммо мақсад шуморо метавонанд ки сафарбар кунанд ба ҷои гуфтагитон. як нафари дигар нависондае ки ҳамираи сентябр ба як патент ҳамаи ҷо кор кардан иҷозат мешавад. мо дар видеои гузаштамон гуфтем ки дар ин масъала ҳозираш ягон информатсия аниқ нест, пешниҳод шудагиае танҳо. Орзубек нависондае: барои одамои депорт кай авф мекунанд? ҷавоб теку ҳамон кае ки информатсия биромад видео мекунем, баъд мефаҳмем. зинда ва сарбаланд бошем. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com